Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти J. Айни замон дар назди Гранд Отель қарор дорем, кӯчаи Мирзо Турсунзода. Аз ин тараф супермаркети Ёвар ва Овир, дар ин ҷо Гранд Отель ва дар ин ҷо бошад донишгоҳи Славянӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем аз тарафи Гранд Отель. Дар ин тараф бошад Сифат Фарма, бонки байналмилалӣ ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бино ҷойгир аст. Бино аз 6 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 6 ошёнаш ҷойгир аст. Як хонага мебошад плюс холи калон дорад бо масоҳати 78 метри квадратӣ бо балкон дар 6 ошёнаи бинои новостройка. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷра, ҳамом ва дар ин тараф холи калон ва ошхона. хона тамошобинони гиромӣ бениҳоят таъмири зебо дорад, таъмири хуб, қариб ҳамаи мебелош ва чизу чорааш меистад. дӯстони азиз, дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. пушти Гранд Отель маркази шаҳр мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд. ва чӣ хеле ки мебинед, боз балкон ҳам дорад. ман ҳамин гуна манзараи зеборо дида мешавад. дӯстони азиз, ва аз ин тараф раҳи Вефа центр. ман ҳамин гуна хонаи хуб, дӯстони гиромӣ, дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. бо таъмири хуб таъмин мебошад. бино аз 6 ошёна иборат аст бе лифт. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳамом, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. мегузарем ба ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин ҳуҷраи хоб. ва дар ҳуҷраи хоб боз балконам ҳаст. нархи хона бошад 715 000 сомонӣ, $65 000 боз савдо мешавад ва алишам мешавад болои пул дода шавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Домти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.